дар тоҷикистон ҳайати нави иттифоқи адвокатҳо ба кор шурӯъ мекунад ки танҳо аз вакилони дифои имтиҳони махсуси вазорати адлияро гузашта иборат мешавад тибқи натиҷаҳои имтиҳон ки рӯзи 28 март натиҷагирӣ шуд аз беш аз д0 вакили дифо дар кишвар чизе бештар аз с00 нафар тавонистанд ки ба тамоми саволҳо посух диҳанд имтиҳон баъди он баргузор шуд ки моҳи ноябри соли 2015 парлумони тоҷикистон тағйиру иловаҳо ба қонун дар бораи фаъолияти вакилони мудоферо тасвиб кард ин қонун назоратро аз болои фаъолияти адвокатҳои тоҷик шадидтар мекунад ин таҳаввулот дар ҳолест ки чанд вакили дифои фаъол ва мудофеаи ҳуқуқи мухолифин дар тоҷикистон мисли шӯҳрат қудратов ва бузургмеҳр ёров бо ҷурмҳои мухталиф пушти панҷара рафтанд дар бораи натиҷаҳои ин имтиҳон суҳбате дорем бо ҳамкорам абдулло ашуров аз шаҳри душанбе абдулло бигӯяд натиҷаи имтиҳони вакилони дифоъ чӣ шуд ва назари худи вакилон ва ҳам нозирони бетараф ба натиҷаҳо ин имтиҳон чӣ будааст натиҷаи имтиҳонҳое ки аз адвокатҳо ва ё вакилони дифоъ дар саросари минтақаҳои ҷумҳурӣ гирифта шуд ин шуд ки ҳамагӣ 312 нафар адвокатҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун адвокатҳои ваколатдор эътироф карда шуданд یعنی این به اون مضمون است که تنها 312 نفر ادوکت ها در کلی حدودی تاجیکستان می از شهروندان در, شهروندان پرونده های جنوی در دادگاه ها حمایت کنند با قیمانده ادوکت هایی که از سوی دولت همچون ادوکتی وکالتدار اعتراف نشدند و این امتیان ها را نسپاریدند از این حق محروم هستند қонуни нави адвокатҳо чи вежагиҳо дорад ва чи тағиротро дар фаъолияти адвокатҳо ворид мекунад қонуни нави ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи фаъолияти адвокатӣ якчанд вежагиҳо дорад ки шароити кори онҳоро дар тоҷикистон خیلی تغییر می دهد نخست این که اونهایی که در گذشته داغی سودی داشتند با این یا اون سبب دیگر از حق پیش بردن فعالیت ادوکاتی و دفاع از حقوق شهروندان در دادگاه ها محروم می شوند یعنی این گونه ادوکات هایی که داغ سودی داشتند دیگر اونها نمی توانند ادوکات باشند دیگر این که طلبات قانون نو ادوکات ها باید تایی پنج سال یک مرتبه سطح کسبیت و ё тахассуси худро дар назди як комиссияи босалоҳият исбот кунад яъне онҳо бояд аз имтиҳон гузаранд ва пас аз ин вазорати адлияи тоҷикистон ба онҳо ҳуҷҷати махсусе медиҳад ва онҳо адвокатҳои ваколатдор эътироф мешаванд ва ин феҳраст дар сомонаи расмии вазорати адлияи тоҷикистон ҳам ҷо додаштааст ва тавре гуфтам ҳоло с2 нафар танҳо дар ин феҳраст ҷойгир ҳастанд ва та аз шумули ҳамин с2 нафар адвокат ҳақ доранд ҳоло дар додгоҳҳо дар парвандаҳои ҷиноӣ албатта аз ҳаққи шаҳрвандони тоҷикистон дифоъ кунанд ва натиҷаи ба иҷро даромадани қонуни нави адвокатҳо ин шуд ки бисёре аз адвокатҳои саршинос ё дар имтиҳонҳо ширкат накарданд ва ё бархе онҳо аз имтиҳон гӯё нагузаштанд ва ин аст ки онҳо дигар сар аз имрӯз ҳаққи пеш бурдани фаъолияти адвокатиро надоранд аз ҷумла масалан яке аз адвокатҳои маъруф ва саршиноси тоҷик файзинисо воҳидоваам бинобар ширкат накардан дар ин имтиҳонҳо ҳамакнун аз ҳаққи дифоъ аз шаҳрвандон дар додгоҳҳо маҳрум шудааст ҳамкорам абдулло ашуров аз душанбе дар бораи шароити нави фаъолияти адвокатҳои тоҷик маълумот дод